салом мухлисони барселона ва канали барса tg. Табрикоти барселона ба фарорасии моҳи шарифи рамазон. Левандовски метавонад тарки даста кунад. имрӯз шояд охирин рӯзи кории хави бошад. ин ва дигар навгониҳои дастаи барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш хоҳем кард. Лайк зери навор гузошта обуна шуданро фаромӯш насозед. мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, барселона дар бозии аввал бо наполи мусовиро дар неапл ба қайд гирифт. имрӯз хави агар дастаро ба даври баъдӣ набарорад, эҳтимолан аз вазифа сабукдӯш карда мешавад. хулоса бозии рӯзро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаоканори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Левандовски банди анҷоми мавсим новбаста аз шартнома то 2 соли дигар доштанаш метавонад тарки даста кунад. Сабаб фаҳмост ки ӯ интизориҳоро бароварда накарда истодааст. Даста аз аввал он қадар талаботҳои калон барои Роберт нагузошта буд, аммо касе ҳунари Левандовскиро бад ҳам гуфта наметавонад. Вале будани ӯ дар даста расходи зиёдтӣ асту халос. Шартнома муайян кардааст ки маоши футболбоз ҳар сол баланд бардошта мешавад ва ин зинаҳои иқтисодӣ барои даста харҷи нолозим ҳисобида мешаванд. Ба назар даста барои нархи харид поин фаровардан ин коро карда буд, аммо имрӯз он қарорҳо ба зарари худи даста шуда истодааст. илова бар ин нархи футболбоз паст шуда истодааст ва трансфермарк Робертро 20 миллион евро нархгузорӣ кардааст. нақши сину сол ҳам калон аст ва ба ҳамин сабабҳо даста бояд барвақттар аз ӯ халос шавад, чун феълан варианти фоида дидан ҳам ҳаст. ё шояд ӯро фурӯхта пулро барои сармураббии ҷадид нигоҳ медоранд, чун ҳоло ҳам маълум нест ки кӣ идораи дастаро ба ӯҳда мегирад. як чиз бояд фаромӯш нашавад ки харидани Роберт маҳз бо кӯшишҳои хави амалӣ шуда буд ва баъди рафтанаш ояндаи Лео ҳам норӯшан мемонад. худо медонад ки ба сармураббии ҷадид чунин бозингари солхӯрда лозим мешавад ё не. яқин аст ки ӯ дигар иқтидори ҳар мавсим 40 гол заданро надорад ва ҳамин факте мешавад ки даста ӯро бо тантана гусел кунад. аз тарафи дигар ҳам ҷои ӯро пур кардан харҷи иловагӣ ба барселона меорад. агар ба хабарҳо рӯй орем, феълан якчанд дастаҳои арабӣ ба ҳолати бозингар диққат дода истодаанд. шумо кӯч бастани бозингаронро ба арабистон чӣ хел баҳо медиҳед? фикратонро ҳатман дар комментария қайд кунед. ҳарчанд дар тоҷикистон ва дигар кишварҳо моҳи шарифи рамазон як рӯз пеш оғоз шуда буд, вале боқимонда кишварҳо имрӯз, яъне 12 март рӯзи аввалини моҳи рамазонро пешвоз гирифтанд. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, варзиш бемухлис намешавад ва мухлисони аксари бошгоҳҳои бузурги оламро мусалмонон ташкил медиҳанд. барселона ҳам дар саҳифаи расмии худ тамоми мусалмононро бо фарорасии моҳи шарифи рамазон табрик намуд. ҳамчунин ин гуна табрикот аз ҷониби ситораҳои дигари футбол ва баскетбол ба мухлисонашон равон карда шуд. шоми имрӯз бозие баргузор мешавад ки аз натиҷаи он ояндаи хави вобастагӣ хоҳад дошт. наполи рақиби саҳлу сода нест ва ба натиҷаи мусовии бозии аввал нигариста гуфтан мумкин аст ки имшаб моро рақобати ду дастаи вазъи баробардошта интизор аст. хави пеш аз бозии мазкур дар пресс-конференсия иштирок намуда ба суоли розуманигорон посух дод ва аз рақиби имшаба низ ҳарф зад. ман аз дастаи наполи бисёр чизҳоро дӯст медорам. онҳо бозингарони сатҳи хелу баланд доранд. Политано, Осимхен ва Кварацхелия бозингарони сатҳи олӣ мебошанд. Калзони тавонист дастаро беҳтар кунад. Лабудка бозингарест ки ба ман бештар маъқул аст. лаҳзаҳо эҷод мекунад ва тӯбро гум намекунад. ман мехоҳам ӯро дар дастае ба монанди Барса бубинам. ин имкони дар якчорфинал будан аст. ин имкони баргардонидани ҳама чиз мебошад. ғоиб будан ба она нест. мо аз нокомӣ наметарсем, балки имкони мубориза барои мухлисони худро дорем. умедворем ки имрӯз мо метавонем шоми сеҳрангезе паси сар кунем. хуб, мо низ ба даста барои рохати даври баъдиро гирифтан барор хоҳонем. ба ҳамин тамом дӯстон, лайк зери навор гузошта обуна шуданро фаромӯш насозед. то наворҳои баъдӣ тансияту хонаобод бошед.